Ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали мо. Хушомадед ба видеои имрӯза. Умедворам ки камакакам бошад як чизи навро мебинеду мефаҳмед. Дӯстони азиз, имрӯза видеода нами гули нави паплини дубайскиро мехоҳам шумода нишон тиҳам. Айни замони новинкаяй бароямон нархаш камакак қиматтаракай 250 сомон, 220 сомон. Ам хелай сангои дизайнаш сангои оддиш боша, мисол сангое ки дождика ё ки 3D аз 150 сомон сар мешава. Марҳамат, метавонед омада бинед ва харидорӣ кунед. Ин видеоро ман аз Корвон, тарафи Корвон Сити, дарвозаи ноливой, якум ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. Ана ин намуд зардам ҳаст. Ино дубайский паплин пиллагӣ бисёрам ранги хушрӯ. Касоне ки мисол рангои рӯшана нағз мебинанд, марҳамат, метавонед омада ина гули нава бинед. Инаш боша санги анамин 3D. Санги дождику санги 3Dш боша 150 сом сар мешава. Иҷада боша ина ин намуд паплинои доинг аз 100 сомон то 120 сомона. Якчанд гули нав буд. Аввал нишон метавонам шумода, баъд видеора дар бораи гирбишино мекунем. Якчанд гирбишиноро ман ба навор гирифтагӣ ҳастам. Метавонед бинед, барое ки бисёр вақт мепурсидан. Ино бошанд анам хел нусхаҳои паплини туркира гулошай. Хучон ино доинган. Паплини доинг аз 100 сомон то 120 сомон нархаш. Аз ина инаш бошад се ранг дора. Бисёр ҳам рангои нағз, рангои чӣ хеле ки мегӯянд ҳозир ки бисёр мехараншона. Анавай ранго бинед, зард дорад, кабуд дорад ва анамон бирӯзавӣ дора. Агар хоҳед тамошо карда бинед. тамошобинони азиз, дар ин ҷо бошад ман мехоҳам барои шумо нарху навои гирбишина нишон диҳам. Бисёр материали гирбишина мепурсидан, амин нусхаҳои атласиву адрасиша. Марҳамат, ин видеора ман аз Корвон, тарафи Корвон Сити, пеш аз ноливои дарвоза якум ряд мешава. Анамҷода фурӯхта мешава, вориди дарвоза нагашта. Бинед, як дукон аст, мефурӯшанд ва чӣ хеле ҳозир ман пурсидам, нархҳои ино аз 120 сомон сар мешавад то 150 сомона. Марҳамат, бо худи шумо омада бинед ва баъдан нарху наво карда харидорӣ кунед. Гирбишинои хубай ҳам машона бора хучон мегиранд меёранд. Амино дасти якумай чӣ хеле ба мо фаҳмонидан. Бисёр ҳам интихоби васеъи гирбишино ҳаст. То охири видеоро тамошо кунед. мебинед чӣ қадар рангош хушрӯванд. Нусхаҳошонам гуногун. бисёр вақт анамин рангои гирбишинои сиёҳу сафеда мепурсанд ва ман тасмим гирифтам ки имрӯз барои шумо ҳам хеле як видео карда пешниҳод кунам. Аз ана ин намудо порсол ман ба навор гирифтагӣ будам ҳамин нуқтаи савдора, вале чӣ хеле ки ҳозир дида истодам, боз ҳам интихобшон васеътар шудагӣ ҳаст ва паплинои хеле зиёд овардагианд. Иҷадам бинед, иноям санги дизайнер кати оро додагианд. Инош боша дождикай. Дар ин ҷо боша ана ин хел гирбишинои ранга, чӣ қадар гулои хушрӯ, нусхаҳои нағз. Марҳамат, хоҳишмандо, метавонед омада бо худи шумо аз наздик бинед. Агар хоҳед, мо ба Русия равон мекунем тариқи почта. Рости гап, дӯстони азиз, яке аз подписчикони мо нависта буд ки почтаи мо дар як ҳафта омад ва чаро ки аз шумо то як моҳ ҳам меомадааст. Ҳамин чиза ман намедонам, дӯстони азиз. Почта ман амин фақат як намуд амин почтаи давлатӣ кати равон мекунам. Аз 3 ҳафта то як моҳа рафта мераса амин бор ба Русия. Намедонам, мумкин ки почтаое ки сумуш зиёдтара, мисол срочни равон мекунӣ ва ё қиматтарану, мумкин ки дар рав рафта мерасанд. Вале аз мо бошад, аз анамин тариқи почтаи давлатӣ ман ҳама вақт равон мекунам. Дар ҳамин муддат рафта мераса. Аз 3 ҳафта, аз 2.5 ҳафта то як моҳа рафта хушрӯ ба худи анамин соҳиби бор мерасад.
то ҳол нашудааст ки мисол бори мо гум шуда боша ё ин ки шукрона ё ин ки гашта бормон Тоҷикистон омада бошад. На марҳамат. Хулас бинед чӣ қадар паплинои хушрӯ доран иҷада нусхаҳои вай. Гирибишинои хушрӯ доран. ҳам гулдорош ҳаст, ҳам бегулош. Ино бошад шифонанд, шифонои тоза. Шифоношона рости гап дӯстони азиз 200 гуфтанд, 220 гуфтанд тақрибан. Одам бисёр доштанд, ҳамин шифонош нархш дар хотирам хушрӯ намонда. ҳам бо ман гап зада истода буд савдогар, ҳам бо анамин харидоро. Барои ҳавай ҳамин шифонш агар хоҳед, мисол касе харидорӣ кардан мехоҳад, бо ман рафта мепурсам. нархи аниқша. Касоне ки худтон омада харидорӣ кардан мехоҳед, марҳамат, суроғаша ман фаҳмонидам ба шумо. Анамин тарафи Корвон Сити биёед, таги навесон ноливои дарвоза, пеш аз дохили дарвоза шидан ҳамхе контейнер истодагӣ ҳаст дар ҳамин якум рият. Вориди бозор гашта, вориди ҳамин контейнер гашта бинед, тамошо кунед ва нарху-наво кунед. Шояд ки боз ҳам арзон карда ба шумо пешниҳод мекунанд. бинед чӣ қадар нусхаҳои атласу адрасаш рангошам хушрӯвай ва анамин ду рангашам хушрӯвай. На марҳамат. Ино ҳеҷ намешаванд. Гирбиши нағзиши яке мисол мешувӣ, на рангаш дига мешава ва на материалаш дига мешава. Беҳад нағзан. Инора чиянд дӯстони азиз? Инора бе чихол пӯшида мешава. Мисол гирбишини ғафс нестай. шумо метавонед ки бе чихол дузонида ба бар кунед. На марҳамат. Барои ё бисёрош 110, 120. Агар касоне ки мисол вай дошта бошанд хоҳанд ки бисёртара гиранд, инора 4 метраям гуфтанд ба мо ки 4 метраям метием аз рулон. Барои чӣ ман ира ба шумо фаҳмондам? Барое ки бисёр вақт материалора 4 метра наметиям. Бисёре аз материалора, чӣ материалҳои қиматӣ ва чӣ мисол паплиное ки нигин дорад ва ё амнора вақте ки 4 метра хоҳиш мекунанд, нест, наметиям. Рулон вайрон мешава гуфта намефурӯшанд 4 метра, фақат 3 метра. На марҳамат. Инам дошам бине. баъд як чиз дига дӯстони азиз ки шумо вақте ки видеоро тамошо мекунед аз паплин ё чизи дигар хоҳиш кардан мехоҳед, дархост кардан мехоҳед, аввал як бор бинед ки видеои кӯҳна набошад. ман числоошо намемонам, бо дар болои видеоам числоош ҳаст ки дар уҷа навистагӣ ҳаст ки чанд қа пеш буромадагия ин видео. баъзан мешава ки аз видеоҳои 1 сол пешина аз ман ягон чи дархост мекунанд ки дар натиҷа нест ҳамин чиз. Барои ҳавай дӯстони азиз, як бор видеорам бинед ки чӣ қадар пеш буд ҳамин чиз ё не. ина бинед иҷада чӣ қадар ваёи хушрӯвуш ҳастай, сиёсафедои хушрӯвуш, гирбишинои фасон. иҷада гулдорош ҳаст. бо ҳозир лавдоманиам дорад. Лавдоманиёшам нишон метиҳам. Метавонед ки аз лавдоманиёи он харидорӣ кунед. на марҳамат. бирӯзови дора. ина лавдоманиёшон. Индискиан и ва ё ҳамашон бори Ҳиндустонай. ҳамин материалое ки